ҳокима Шарипова дар деҳаи арбобхотуни ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи ҳаммарз бо шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунад. дар ин деҳа мисли дигар деҳоти Рӯдакӣ 2 ҳафтаи ахир пеш аз он ки лимити расмӣ эълон шавад, дар шабонарӯз танҳо 5-6 соат барқ медиҳанд. ин ҳамин рӯз ин рӯзи ҷомашӯӣ ҳамин касалиён буд. ман дар ин ҳамин дег об мондум сатилода овардум ҳамин ду касалӣ ман сар калашона шуштум либосошона бо ба бегаҳра нигоҳ дорум ки оё свет биёя набиёя бо ман шаб дабушум либосои вайёра. ин ҳамин ҳолае ки мо дар таги дегдон авқот гарм кунем. ҳокима дар тӯли рӯз барои шавҳар ва писари маъюбаш чанд дафъа хӯроки гарм медиҳад. бо иллати бебарқӣ ӯ иҷборан ҳар бор зери дег оташ мегиронад ва хӯрок гарм мекунад. аммо бо ин ҳам мушкили сардии манзилаш ҳал намешавад, зеро ҳокима бо 380 сомони маоши фаррошиаш имкони харидани ҳезум ва ангиштро надорад. бар изофа сар аз 1 ноябр қимати барқ дар Тоҷикистон аз 12 дирам то 14.6 дирам барои 1 киловаттсоат барои аҳолӣ боло меравад. шави нами хелто саҳара дами як курпаи адиёлам ки борш кунам ҳами як тарафаш ки параличай то рӯза меларза дод вой мегахай мегу ман чикор кунам охе ман аловӣ надошта бошем чизе надошта бошем ай ҳоли мо алов кунем дар хона паго зимистона бо мо фикрша мекунем ки зимистон дарозай. маҳдудияти барқ кӯдаконро ҳам маҷбур кардааст ки дар рӯшноии хираи шам ба дарсҳо омода шаванд. зеро дар соатҳои башуморе ки ба хона барқ меояд бояд ғизо хӯранд ва дигар корҳояшонро анҷом диҳанд. ба коғаз хас алов мекунем кӯдаконро авқот метиҳем мактаб роҳӣ мекунем. ин инсоф дорад ё надорад? мо ин барқ хуҷаинш наход ки ҳамин хел ноҳия наздики Душанбе дар 2 соат 3 соат мо барқ метиҳем. мо дар шаҳри Душанбе часпидагием. ин ҳисоби шаҳр меравад. иттиҳодияи истеъмолкунандагони Тоҷикистон ҳар сол таъмини сокинонро бо нерӯи барқ назорат ва натиҷаи ҳаррӯзаи онро дар сомонаи «Барқнест TG» нашр мекунад. тибқи иттилои ин иттиҳодия тақрибан 2 ҳафтаи ахир дар тамоми Тоҷикистон маҳдудияти барқ шурӯъ шудааст ва дар минтақаҳо сокинон дар шабонарӯз ба каме бештар аз 6 соат барқ дастрасӣ доранд. бояд дарк кард ки дар сомонаи мо «Барқнест.TG» инчунин вайё ҳастанд ки тугмачаҳое ҳастанд ки бо пахш кардани онҳо шумо метавонед саволи худро пешниҳод кунед, фикри худатонро иброз кунед, мисол ягон дархост пешниҳод кунед. баъзе дархостҳое ҳастанд ки ба мо ворид мешаванд ба сомона ва мо бо ворид шудани ин дархостҳо дар навбати худ аллакай ба барқи тоҷик ё ин ки бар дигар зерсохторҳои он дар ноҳияҳои шаҳрҳо муроҷиат мекунем барои ҳалли ин ё он масъалае ки бо он ба мо истеъмолкунанда муроҷиат кардааст. аммо ширкати барқи тоҷик аз ҷорӣ шудани маҳдудияти расмӣ дар интиқоли барқ суҳбат намекунад ва тасҳеҳ медиҳад ки ҳар сол дар ҳамин давра дар шабакаҳои барқ корҳои профилактикӣ гузаронида мешавад. посухе ки сокинони бебарқи кишварро дар ин шабу рӯз асабонитар мекунад. ин ширкат ки ислоҳи эҳтимолии он солҳо боз идома дорад, дар қарз ғӯтида ва то ҳол натавонистааст тақсими барқро дар кишвар ба танзим дарорад. Тоҷикистон як кишвари шодоби минтақаи Осиёи марказӣ номбар мешавад, вале сокинони он дар 25 соли ахир барқи кофӣ надоранд. мақомоти кишвар ҳалли мушкилоти энержиро ба бунёди нирӯгоҳи Роғун вобаста медонад ки бинобар мушкилот бо кишварҳои поёноб анҷомаш ҳанӯз маълум нест. барод Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе.